На. Бародарон нигоҳ кунед. Қолу инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Дарвозаи гӯштфурӯш якка тавуч кард. Дарвозаи якка тавуч кард. Парвардигор сабр тай. На крано ду та кран кор кестай. Ду тайга экскаватор кор кестай. Як аласкори очирати мурдабаридай. Як 30-40 одам зиёд мега бурдан. На скориёи на кран якта сафи на. Уна кран аю параш мехлапад, уна кор кестай, я мехлапад, як кран, ин як кран сафи на я мехлапад. Ҳама ин ҳама аки худо сабр тай мусибат ҳамин. Ин сабабаш зиёд бор кардани борай. 40 тонн ба баландиш мео камаз 1 метр мебара кунша дроз мекунад, 60 тонн бор мекунад, бо ина прицеп мегира қафошда. Баъд мезанад намтари як ара мусулмон дар азоб мембиранд. На оли камазист, вакуум гум мешавад, аз зиёдатӣ бор мекунанд, баъд мезананд мурда бисёр. Аллоҳи меҳрубон нигаҳ бидора. И камаз поли омада ай боло тамоми қариб 20-30 нафар мошина зад. Яъне нигаҳ ки мурдо ама хованда ама ҷо. И мошина бин. Ай боло ин тараф Шуробод омада, ин хона да поли омада хонаводаро ҳамаро задия. Дига скорио намедонанд чӣ хеле бидаванд охи бечоро. Эй тоба тоба. Ира нигаҳ кунед охи бало батара. Тоба тоба. Ама тика тика шуда авҷа 6-7 таига загия. Эй худои. Тоба тоба. Ин мошин шавин. Оҳо. Бениҳоят безебзагия. Нигоҳ кунед. Инаиша бинед тоба кам худо охир бин. Мошина нигоҳ ягон вайш намонда. Я дулан омадам поён да дулана нигоҳ ки дулана. Е бистар аз айно маълум. Ина мошини азаматани. Азаматани ҳамтари шида билин.